дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. аз 1 апрели соли равон шаҳодатномаи ронандагии хориҷӣ аз ҷумла тоҷикистон дар русия дигар эътибор надорад. шаҳрвандони тоҷикистон барои он ки дар русия воситаи нақлиёт ронанд, бояд шаҳодатномаи ронандагии ин кишварро гиранд. ин муқаррарот баъди тағйирот ба қонуни федералӣ дар бораи бехатарии ҳаракат дар роҳ ҳатмӣ гардид. сабаби ин гуногунии қоидаҳои ҳаракат дар роҳ дар кишварҳои гуногун будааст ва мақомоти русия гуфтанд барои хориҷиён беҳтар аст ки хусусиятҳои қоидаҳои ҳаракат дар роҳи маҳаллиро омӯзанд. хабар медиҳад Азия плюс. дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар.